علیکم دوستان برادران عزیز، امیدوارم که همه کس خوب هستین ان شاء الله. برادران عزیز و خواران گرامی، چقدر که میدونیم میبینیم ما در مترو توپیستان قرار داریم. داروی گیاهی سودا میکنیم. نه برادرمون زکاس میکرد یا همگیتون میشناسید. برادر خالمونه کمتر مزهش نبود. دستافکا گفت بیار نخسته خودی مترو توپیستان مترو کاتلنیک آوردیم. اینا برادر عزیز دارو. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро апа хоҳаро, умедворам як шумо хуб ҳастен, тансиҳат ҳастен. мегӯянд холов дар ки ҷай мегӯянд тоҷикистон, холов дар ҳамин ҷай камтар мазза набуд, саломатӣ хуб набуд. бародар нурика инами абедӣ занг задам то инами бегара дорувом алҳамдулиллоҳ ина полни доруво дастафкаш қатӣ омад расид. миннатдоргӣ хама ба бародар нурик мерасонам ки то ҳамин дараҷара мисол беҳтарин чест дастойнигиш қатӣ ки сара задами тобегара овар баран кадометонда ҳамин дорувое ки простатит, хана гирифтагӣ, воспалени, барои мӯи сар, барои риш хароб шидан, фарбе шидан метавонед озод бародар нурика гап занед, заказ кунед, алёш кунед. уҷа тамоми шаҳрҳои Москва, Подмоскваву то Тоҷикистона иншоалло дастак пад Москва метавонем таксироӣ кунем. хоб а дигар шаҳрҳо мақсад дастафка электрони қатӣ мешавад. дастаф шинаста гузашта я балош мекунем, Тоҷикистонам мекунем. агар ҳамин набурд ку дору шумада партоя ма мегирам Тоҷикистон роӣ мекунам. барноме алома ҷавоб мегӯм то Тоҷикистона ма худам то душанбера ай дастш мегирам роитон мекунам. баранқа ба дили пур метавонем ки акара дастгирӣ кунем. ба худоина дорувом ҳами абеди саат 3 бад занг задам. ҳами рӯзовар номерои ку номеро полни дар рӯи экран мешавад. номерои акаи нури ҳиҷома азия метавонем ки бобарен ҳиҷома кунем дар ҷои кору шахсӣ ҷои корушда фитабошка се намуд массаж дора ҳама тараф ништиягай корша худам дидагиам шахсан худам ҳиҷома кардагиам. метавонем ки озод ба бародар нурикмон муроҷиат кунем. азия ҳиҷома дар хизмати ҳамаи мову шумои бародарон. воқеъ дар панои алло бошен. бародарон азиз, дорувора видеоша мемон ахирда тамошо кунем. ба ози як чи дигар ки акай нурикҷон, занҳо шумо метавонед заказ кунед барои ҳамаи чиз, хана гирифтагӣ, барои любой чи занҳо модаро шумо метавонед ки акара занг бизанед. мақсад ки мегирад дастафка ҳамаша мекунад. баи фақат толка барои мардон нест, барои бонуво модаро апа хоҳаро ҳам ҳаста. ҳама хел аст ё не ака? бале чизое ҳастае ки мақсад мо дар ҷай гуфта наметавонем дар видео. мақсад ватсап да менависем мегӯем чӣ хели доруво ҳаст барои воспалени хунукӣ, барои простатит, барои замако ҳамчун. бале ҳазор раҳмат акай нурикҷон ки саломат бошӣ. ба худо во время гирифтӣ оварди ака. як ҷаҳон сипос. воқеъ дар панои алло бошен. то видеои андара. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.